سفر دو روزه ҳомиди Карзай раиси ҷумҳурии Афғонистон ба Тоҷикистон бо имзои 3 созишномаи ҳамкорӣ шурӯъ шуд. Ин созишномаҳо поксозии марзи ду кишвар аз мина, ҳамкорӣ дар заминаи транзити молу коло ва дар соҳаи бимаро дар назар мегирад. Дар мулоқот бо Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин масъалаҳои марбут ба таъмини амнияти минтақа баъди хуруҷи нирӯҳои НАТО аз Афғонистон ва бунёди роҳҳои оҳан миёни кишварҳои ҳамсоя баррасӣ шудааст. механизме ки мо барои бисёр муассир медонем ин ҳамкорӣ бисёр наздики мақомоти марзбонӣ ва амнияти мост. аз ҷумла дар назар аст ки ба наздикӣ як мулоқоти масъулини ду ҷониб доир шавад. зоҳиран ин охирин сафари президент Карзай ба Тоҷикистон қабл аз тарки мақом карданаш дар соли 2014 мебошад. ҳукми шахсе ки чун муллои ҷодугар ном баровардааст интизор меравад рӯзи чоршанбе эълон шавад. гумонбар Асадулло Иброҳимов ки барои зӯроварии ҷинсӣ нисбати хонумҳои корафтода айбдор мешавад, дар рӯзи дуюми мурофиаи додгоҳӣ қисме аз айбҳояшро эътироф кард. Парвандаи ҷиноӣ нисбати ин шахс баъди он оғоз шуд ки наворҳои видеоии саҳнаи табобати ғайримаъмулии мулло боиси баҳсҳои доғи корбарони интернет гардид. мақомоти ҳифзи қонун ба ҷараёни мурофиа хабарнигоронро роҳ намедиҳанд. дар шаҳри Хуҷанд болоравии қимати меваву сабзавот мушоҳида мешавад. нархҳо дар бозори марказии панҷшанбе ба таври қобили мулоҳиза боло рафта, нархи 1 кило ангуру анори маҳаллӣ аз 5 то 8 сомонӣ, себ ҳудуди 5 сомонӣ, як дона тарбуз аз 5 то 20 ва харбуза ҳудуди 20 сомониро ташкил медиҳанд. барои аҳолие ки моҳе ҳадиақал 250 сомонӣ ба даст меорад, ин нархҳо гарон ҳастанд. коршиносон мегӯянд афзоиши сол то соли заминҳои пахта аз ҳисоби дигар заминҳои кишт боис ба кам шудани ҳосили меваву сабзаҷот ва боло рафтани нархҳо мешавад. дар яке аз зиндонҳои Молдова гурбае боздошт шудааст ки маҳбусонро бо маводи мухаддир таъмин мекард. ин ҷонваре ки нохудогоҳ ба як ҷинояткор табдил шудааст, ба ҳангоми боздошт 2 халтача кӯкнорро дар гарданбандаш интиқол медод. эҳтимолан ин бор аз ҷониби касе дар озодӣ ба гардани гурба баста шудааст. таҳқиқ нишон додааст ки гурбаи қочоқчӣ аз як шикофи девори зиндон вориди маҳбас шуда, бори мамнӯъро ба зиндониён интиқол медод. ҳоло масъулини зиндон мегӯянд ки бояд бо ин гурба корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронад, то ки дигар қонунро вайрон накунад. хабарҳои аз ин ҳам бештар дар сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ, фейсбук, твиттер, ютуб ва дар заминаи телефонҳои ҳушманди шумо.